ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, аллакай тон маҳсулоти атомӣ вориди тоҷикистон шудестай ва имина ҳамин маҳсулота харидор беҳад зиёд шудестай. отзывоша шумо метавонед дар Google бихонед. мо вақте реклама мекунем ягон чиз зиёд намегем, мегем дар Google бихон, отзывша мефаҳмӣ беҳтарин препарате ки ҳамин вай атомӣ бировардага инами хемохемай 7 сол ҳамин одамо кор кардиян дар Корея, ҳамин маҳсулота бировардиян бози барои касали қан, касали рак, касали бочи фишор баландӣ, умуман барои ҳама касалиҳо псориаз ё ки вай ранги пӯст сафед мешавад ку анамира истифода бурдест. яъне и дору нестай, и биодобавкиай ана беҳад фоидаш нағзай танҳо дар ширкати атомия. касоне ки мехоҳед қати мо кор карда дар намин ширкат, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрана бинависен, мо шумо дар оиди кор шурӯъ мефаҳмонем. хубии қати мо кор кардан дар чия дӯстони азиз ки вақте ки шумо қати мо кор мекунед анамин чизҳоро беҳад арзон мехаред, қариб 20% арзон мехаред. ҳозираш дар мода чой, хемохем ҳама чи в наличӣ ҳастай. агар хоҳед ки кор кунед, ҳамчунин ойлик мегиред ва ҳам ин маҳсулота арзонтар мехаред. кор дар ширкати атомӣ беҳтаринай. чӣ хеле ки медонед, ман 3 моҳ сахт кор кардастам, аллакай ойлики $1000 да буромадагим, яъне ки 100,000 108,000 ман дар ҳамин як моҳи охир кор кардагим. шумо ҳам метавонед ҳамихе кор кунед. рақамҳои рӯи экран бинависед, бо пурра мо шуморо мефаҳмонем. дӯстони азизи мо ирӯз рафтастем меҳмонӣ ҳамҷа худди норах ранчка дил одам надорад вақте ки дил ман چی؟ 100 برگم خالی میگم тамоша биному 100 барг омадем. میخوای من ویدیو میگیرم کنم راهگذاری سر میشه. آره پیش برای اینا ماشا کرتاشا کوشید. اینا گرفتم خیلی بخچه‌اش قطعی های پاکتاش قطعی. тамошобинои азиз нам омадем ҷарай саволи торча гирифтай омадестай дара ждатшка дестем наведодам да где расидай ана дилафрузаҷа я чанта видео кадами остановка медонам чанта кади ана чиптай киртама навруза дух иниш беҳтар омадай как раз ами рӯзи норагравида маша рафти уже остановка да шишт меган дурай дур неста ҳар сол мерава бо аёчон мебуроям я соатам не тамошобино ва шаштакова гирифтам ки ба ҳазур об бихӯрем. омадем наи чи вокзалшон айҷа такси 45 банкомат ё бо пул дора духтаро дар душанбе бигарай мурдана дар душанбе сити пул намеоид айҷа пул ба банкоматашон. ина дӯстои азиз омадем ҷамо дӯстои азиз ова бинен капка бути пок тоза мавқай о метарзу метаъҷелна история бадмашмода дар о нахл мекунам дилафруз ана мусу брабиши ҳаму кунҷак ам хаташвише май гудако инҷа ам хекушода духтаро семки вақти пеши ол наёед. дӯстои азиз инаи ташкили амирахони ҳаи шоколадҳои фасона даи гармӣ чӣ даварда боша мерси маълумая шоколадаш беҳад. дӯстони азиз амҷа дар ҳодиса тв-рам хатимон будай видео дора ба ҷои мега дар канали ҳодиса тв мефардом ки ҳодиса тв дӯстон одамо бозиро вайра бине кани музикашон ку
داشتیم او بازی دارن کودکو دوستان عزیز هم قهوه خوشروی ساقین چشمات کشاده نمیشه میترسم او روشنی افتاد دخترکو اتمی در اینجا دم گرفته استن به معنی آبازی و آشخوری باید فکر دیگر نکنین شما خیلی و گوش کنین دخترکو کسانی که میخوای کار کردن عبیزتی نده اتمی کار کنید اتمی ده هم کار بکنی هم استراحت بکنی هم اولی که نغز بگیرید انا بهت مخصوص شدگمون مهمانداری در سطحی اولی دخترکو کودکورم چه خیلی که دیده آوردیم یک جایی هم جشتیم همه آبازی دارن من نگم ما خیلی که آبازی نمیکنم میترسم یخ میکنی میگن میترسی گفتم نه خیلی بازی راونو خاطی کودکو افاس ما چه خیلی که گفتم ولی من در برای این موضوع خاطی شما گفت میزنم یکی منظره های خوشبو میمونم تماشا کنیم